салом алейкум ба ҳама бародарона, модарона, хоҳарони азиз. Гуфтаниям ки аввал нами канал меброя. Ҳама каса, яъни ямаш бизанем подписатсияра, колокольчика биҷиқен, дата лайк дига, камрам як шапалоқ дига ҳам занем бародаро. барои ки якҷоя шидани моҳай, ҳама каса бародаро, хабари муҳими имрӯз барои шумо, барои хирсангкунанда ҳамаи ки бародарои азиз. ана патент медонам ки ҳама бекорем, ҳама мо бекорем, ма ҳам бекорем, шумо ҳам бекорем. ҳеҷ ка возможност надора ки аз патента мо дар фондаҳам бисупорем. хай мо ай хабаро хондем, ай ису дидем, мисол шинидем. возможност ҳастем фақат ки мо бояд ҳамаи мо бояд видеообращение кунем, мисол бигем ки хоҳиш кунем ки ҳамин ҳукумати Россия хоҳиш кунем ки ҳамин чи мора мисол ҳамин патенти мора бо ягон моҳи дигар зиёд кунанда спорем, мисол як моҳ ё ду моҳи дигар мисол мо ҳама каса видеообращение кунем ки мақсад ҳамин чӣ мегӯянд ба русо пределит мегӯянд, пределит мегӯянд, короче продлит кунем, короче мақсад ҳамин мо бо як моҳи ду моҳи мумкина возможност ҳастанд чиза ки бояд ки бикунанд. мақсад айво чие бояд ки мо сафмон бисёр боша, ҳамин ҳама каса бояд гап занем бисёрӣ бинанд ки вақте возможност нестем мо дами ҳама бинанд ки мардум бениҳад аз рӯзи пастиянд, то наметавон ҳаминҷо ё метавонад ки 3 моҳи дига бо барои мо чӣ кунанд, ҳамин патента озод кунанд ҳамин мо, короче мақсадам ҳамин ки бародаро хати мо якҷоя шиданай ҳама каса ҳамин номери ма дар отписани мондагиай ватсапи май мисол ҳаматон ҳамин телефонтон мегирӣ бараки мегирӣ видеообращение гап мезанед ки мисол ба уруши гап мезанед ки бародаро ба уруши мисол мегӯем ки мақсад ки ба уруши ман шумо тоҷикӣ мефаҳмед, шумо ба уруши мегӯем ки мақсад ки шароит надорем. салом алейкум мисол Владимир чӣ мегӯям ки мисол мо мехоҳем ки ҳамин патенти моро як мисол шароит нест, ҳамира як муддати 3 моҳ мисол бо озод кунем, на ки ба уруши мегӯем. мисол мақсад 15-20 секунди кунем дар ватсапи ман роӣ кунем. ман ҳамаро мисол монтаж карда ҳамамона бародаро мемонам. ҳамира дар патент иншоалло ҳамаи блогеро ҳамин ба мақсад блогеро ҳама каса ҳамин корро бикунанд ки ҳама каса якҷоя шим бибинанд ки мисол сафи мо бисёр аст бенивоят, мисол мардуми иммигрант бисёр ҳамин ғарибо бисёрем, не толко мо тоҷико дар мисол ҳама касе ки патент дорад тоҷики, киргизи, узбек касе ҳаст нест, бояд ки видеообращение бикунем, ҳама каса гап занем, мисол ягон гапи паст намезанем. шумо бародаро хоҳиш мекунем ки дар видеообращениятон накунем ки ман намемонам видеообращение паст дадам, фақат илтимос хоҳиш мекунем ки ҳамин видео мисол ҳамин чӣ моро бикунем, намеха гапи пас мегӯянд ки сухани ширин моро айҳелчаш мебурорад. бояд бародаро хоҳиши мо ва шумое ки мақсад ҳамин видео ҳамине ки ҳамин ҳама каса видеообращение мекунем, мемонем дар ютуб, иншоалло мебинанд, иншоалло ки ба мо хеле ёрдам мекунад барое ки 3 моҳ моро ин патент озод кард. иншоалло ки 3 моҳи дига то ҷои хабарро мо медонем, иншоалло ки 3 моҳи дига бо давом метан намеспорем, мо корбормона кор мебурем, ҷи ҳама ҳуй меша, мо кор мекунем, просто оз возможно ҳамун чин шароит надонем ки мо дакунем кунем. мақсад ҳамин каналла ҳама каса подписатсия мекунем, каси подписатсия накардагия бидроя подписатсия кунем, колокольчика меҷиқем, бисем онҷа ки чӣ хабаре ки нашуд ҳамин патент документ чизе ки мо дошти аввал шумо дар мисол ман видеоро сразу гап мезанам, бародарои хабари хиш ё хабари нохуш ё чизе боша аввал дар канала мепартом. мисол ҳаматон хоҳиш мекунем ман видеоро ба ҳама роӣ кунем ки ҳама каса якҷоя шем. боқӣ дар амони Аллоҳ. худо нигоҳбон. салом алейкум.